салом алайкум бародарои азиз, салом алайкум ба подписчикои канали Мирзо шоу ва ҳаматон ҳазор раҳмати калон ки имрӯз мо 94 000 шидем, уже ҳаму жила нимада қариб омадагиай, уже 100 000 мешавем. Мумкин се рӯз пас ҳам хеле дастгирӣ кардем ҳами боша, уже мо 100 000 мешавем ва ман кнопкача ютуб мегирам ба ёрдами ҳамаи шумо. Миннатдорам бародаро, ҳазор раҳмати калон ки қатима ҳастен. салом алайкум мама Шарифҷон, созитин саломатӣ хубай, корот хубай. имрӯз бародаро қатима мама Шариф як барнома мекунем, як чизи зура пешкаш шумо мекунем. И то қадаи хона намешавам, мақсад то куша тамошо кунем, кайф мекунем. ҳозиражда бозира сар додем, марҳамат тамошо кунем, мошинои пеши зур мондем, хай как сигдам советскиёи мара медонем комтари. марҳамат бозира тамошо кунем, у бози гузаштаи ма дар 2 рӯз тамом шуд як билето. ҳаракат кунем, тезтар бигирен ва касе ки мехара просто камакак ждат куна, мерава рақамаш барои чи ки смс як бора бисёр мия успет карда мешава, нафарое ки бисёр занг мезананд смсашон ба қафо мерава. марҳамат кунем, яктаи мисол тамошо кунем, билет бигирен, дарши барномаро тамошо кунем, кайф кунем. бозӣ нагуфта намонам ки дар Москва мегзара, дар пеши шумо ман ягон каферо мегирам. ҳаматон касе ки бекора ижнаи дорам меояд ай пеш прямо эфира тамошо мекунад ва каритаи мошинша қати 10 телефон ай дасти ман мегирад, шахсан хидм. марҳамат видеоро тамошо кунем, дар чӣ мерем. мама Шарифҷон, тинҷи хубӣ? саломатиё хубай? мешава раҳмат. бародаро, ин аҷа як танга дар дасти ман ҳозир не мама Шариф медона ки танга чӣ рол бозӣ кардесай, не шумо медонед, не ки танга ҳозир як роли худаш танга боша, не ки як роли калон ҳозир бозӣ мекунад. дар иҷа дар байни барнома шумо мебинед, кайф мекунед, аҷдад намекунед хелиша ва мебинед мама Шарифа реаксияша ку чӣ кор мекунад. мақсад просто ҳозир тамошо кунед, дам бигирен. мама Шариф чӣ хеле ки медонем бародаро, мо медонем уже вақтҳои охир як 2-3 рӯз шид ки қатимон хушу гап намезанад, қатимон қаҳрӣ кардагиай, чӣ кардагиай, зиқайда хулоса камтар зиқай. барои ҳама гуфтум ҳозир ай худаш мепурсам, як чақчақи бародарона қати додар мекунам. чӣ хеле мама Шариф? Созем кака? Соз тинҷ, ҳама нағз, настроение хуб? Настроение нормально. Хай видео да ҳарчи настроениеша соз гирифтай, а так камтар зиқай. ман намедонам барои чи ҳамро ҳозир ай худаш мепурсем. чӣ ба вақтҳои охир ту зиқи чота қатимо, ман намедонам барои чи ранги пешина нести бернаи видео. мисол видео да камкам ту изо мекашӣ, не ки чақчақ мекунӣ, прикол мекунӣ қатима. не ки 2-3 рӯз шид ту камтар зиқи сабабаш да чие? آخه سبب ما یکی میشون من اینستاگرام من نشان که تی خیلی تو خیلی چه خیلی مثلا میشون تو رنگ عبدالرزاق نشا تو فلانی تو فلانی خیلی تو خیلی هم یک بیمانی میمونی هر چی میکنن برای همون خیلی زیق شدیم ایشتا باید اهمیت نتیه که یو خیلی ман тара фаҳмонда будам ба ёдат боша агар ҳамон аввалда ки мефаҳмондам ки мама Шарифҷон мақсади соҳае ки мисол дар интернети намисферада блогер мешавад чӣ мешавад пурра мисол одаме ки негатив мисол гапҳои безеб мезананд хеле бисёр ай мегуфтам ки камкам менависанд ки аҳамият нате мегуфтамуд. ман бародаро инстаграми мама Шарифа на уже мо продвигат кардесем, уже 8000 подписчик кадаем. мумкин ҳозир дастгирӣ кунед шумо подписатсияш кунед 10 000 шава ба ҳамин видео. инстаграмаш дар телефони худаш задагиай бародаро, уже худаш истифода мебарад, худаш сториз мекунад, худаш мебина ҳамаша. ман рости гап дар телефони ман задагиай камкам мебинам гапҳои безеб дар директи и мама Шариф менависен. и гудак нестай, ҳамин қашам мегум ки и мисол гудак нестай, қадаш пастам боша бародаро 24-25 медроя имрӯз пага иншолло. ва шумо гапҳое ки менависен ира зиқ кадай, дилмонда кадай ба фикри ма да. ва ман намедонам аниқ дар дили и бача чӣ гапае, не ки медонам ки камтар дилмонда шидагиай, бо кори накунем ин бечора полим га кама намекунам дига ҳамин корбора нанависенам, хеле хоҳиш мекунам ҳамин темае ки шид уже гузашт рафт дига. мисол сири якдигар табровардан секретҳое ӯ туи хеле каги ман медонам ҳар яктаи мо медонем ки ҳаматон ҳамун хитон секрет дорем, хитон бисёр корои мисол ҷиғел дорем, честно говоря. гарани ҳама доранд, не ки дар кор нест сирҳои якдигартон мисол фош кардан ё ки чӣ дар кораи ҳамин чиз. мисол ҳамин честно говоря мисол
игапи безе боёз мавгун куни хидат гҳолуай бо неки як азгара кумша тоза кесай мақсади гап ҳамияй да дар кор нест бародаро и темада хоҳиш мекунем дига мисол не абдурозиқ қахорат кунен не маҳмадшариф иҷаи бечора ягон и чӣ гуна гӯрая ки дар инстаграм менависен ё ки дар комментария ман видео мепартом медуром ҳамаш темаи ака маҳмадшариф кидат охи мара чӣ кидат мекунад маҳмадшариф ман мисол маҳмадшариф миллионер нест ки миллионер нажае ки мара кидат кунад ё ки ма ягон чизи тенҷ када бо шумо и мара кидат кунад ягон хел и додара ма овардам ки қатъи мо бишинад дам бигира ва короша пеш бара чӣ хел ки худаш жилани дошт ай ҳамин хотир бародаро илтимос ҳамин темаи шидагира бикишен пага бо шумо як ҷуда рӯ ба рӯ мезанен изо мекашенай ҳамин гапотон ҳаматон ҳамамон видео кардем дар ҳамин бора мнениҳомона гуфтем не ки секрет брорак иброрак хоҳиш мекунем нашавӣ и кор беақлия хай давоми гап маҳмадшариф дар москва чӣ хели то москва маъқулу чид нашид вақте дубай омадӣ чӣ хелае хай дубай дига буд хай буда нашуд ай буда овош бошад чи хай ай чи бошад зебоиш бошад дига буд хай иҷа маъму ҳаста нормально мисол москва сити рафтем иҷа рафтем иҷа тамошо кардем ҳастаю иҷа нашуд салқиниш бошад камтарак барои ҳамун то бо як камтар ҷиҳаташ ҳамирам шида метавонад ки ҳаво иҷа камтар дилгир кунанда камтар зиқ кунанда олё мухта мешавад камтар бести маҳмадшарифа бародаро мо вақте ки дар пта чӣ да будем ана дубай да будем метро қатъи мегаштем сумка дар пуштиш задагӣ фаҳмидӣ хай медонист чӣ ко кесаи охи гуҷо баранда ки маскаш кашидагӣ буд мақсад ин метро мерава уҷа мерава лестницара худаш спокойно места мебуроя мефроя ва ман аҳамият медодем қатъи алишер одамон нигоҳ мекарданд ҳайрон мешуданд ки гудак чӣ хеле худаш ишкали коро кесай маҳмадшарифа мисол намедонистанд намешнохтанд барои ҳамун иҷани омадем москва дани омадем мисол медуроем магазин пагазин исуси хай якчанд нафаро бародаро шинохтанаш қатъи сурат гирифтаниш карданде ки бо мебинанд короша ҳайрон мешаванд ки ранг калоно падход кесай ман ҳамин хулоса овардум гуфтам як савол бутум маҳмадшариф не ки рост шавгу ягон бортара ягон бачае ки мисол гудакае қадаш қадди тай мисол худаш ӯ абишам хеле мешавам ки мисол патсана гудакае не ки қадаш қадди тай басинта зурӣ карда бошав ё ки ҷанг гуфта бошав ягон каса задагӣ ягон бор шидагӣ ҳам тарикитра надона чанд солаи марда гӯи рост шав бугу чидагӣ хай ӯ гудакай мисол намефаҳма ки вай гумон мекуна ки ма чени вай ӯ мисол чени ма аю не ки ма ай қадаш қадди тая не ки ай ҳисоби сини сола ҳисоби чи бақуввати дигаи мохи ӯ организми слабе гудакай намефаҳмад кадагие насамани лисони зури кадагия чандо кадагия хай ами чӣ хеле зури кадагия интереси як бор хе зури кардам хе калаша гирифтим дар дарини биринҷ сиқ кардам гирифтим чанд сола буд 6 сола буд худо дуругӣ накунад хиёл кард то чени ами хай чӣ кард баъд мисол дал чӣ мекунанд амтари ма чӣ худаш претензия кард сани то бисёр претензия кард эй хеле хеле хай бояд диказ дига халалаш кардан гудак чӣ хеле хуб гудак халалара надонад чӣ халалаш кардан мега бизан не ё бузаша кардан гирифтан бабай ами қапидан харидан гирифтам миш назад бай дафа қарун кардан хе калаш гирифтан дадри биринҷ сиқ кардам чӣ вадани биринҷ чӣ вадани биринҷ охи дам пеш ошфори десаву дошт баша ошфори десаву да пеш мунам айни чи да пеш муни чай биринҷ бу разборда да пешиш да пара лимчай биринҷ магазин да лимчай биринҷ майда чайдам та сази гар изна када яхиш парта ошкини бихриш ба претензия кардам баъд зади саша дадам хелиш кардам ба чӣ гуфт ма ҳеч гира гира дора хай баъд хапш дронам ана ба бисёр дараҳо мешавад камак гудакҳоро намезанам ё мисол дар дига ҷоам намезанам яхе гудак чӣ хеле совест дора мехоҳанд як кор як варзигар шидан як чи шидан ба ҳам хеле мекунам ма чӣ мекунам шава ба мисол одамоям бузанша мегӯям мисол одамои ҷанг медозанд ба ман немегӯям мисол чӣ хеле мезани ура ӯ совестш мемира ка мемера мисол мера хона мера ягон ҷо мера мекам мара як зад дуҷа ам совестиш
چی میشه او نمیدونه که تو ایودا کلانی تا ایودا با قوتی تو را میزنی دیلو مونده میشه بخدا بردارا ای محمد شریف مثال گپ گنده بچه با عقله بچه 24 این عقلش چیزش خطی 3 سال شاید 24 ساله 25 ساله پسنه صد عقل داره جسمونیش هم با قوت حقیقتش سلام میکنی وجه معلومه این پسنه هیچی نیست فهمیشش گرنه بخدا اینا قنات تبوز این خیلی چیزا را میفهمونه یا آدم خیال میکنه که آدم قدش پسته خیال میکنه برانگی گودکای نه هسته این عبدالرزاق مثال رفتیم مکه با خوردیم کو وای خیلی خیال میکنه که من خیلی قطعش سلام کردم خیلی وای نسبت به من خیال میکنم ارگانیسم سلابیا اگه جا خیلی کردی تو؟ همه خیلی مثال سلام کردیم کو که خیلی دست خیلی چی کردم؟ تاچاک شدی؟ او بچه معایده برای نه نشاطی دیگه چی نه خیلی تاچاکش کردم او اکت سلابیا او چیشم سلابیا یک میگن ای سوی کسلشه شکری بود سلابیا که بودم مرخله مثل ارگانیسم دیگه که ارگانیسم تیپا چی بگم خیلی با 3 سال تا با قوتی مثل با قوت اکیش خیلی با قوتی چی نیست خیلی هسته فهم خیلی هایی که مثال پیش تو میان چون خیال میکنن چه انتهای بوره اوده سوستاره ما در بخدا یک گله ما در 1000 بار همه چی آمدگی که ای محمد شریف بگو ویزه بوده یکم که از ما برادرم محمد شریف بچه با عقل خیلی نمیکنه خیلی گودک بازی مثال ویزه بوده میگن چی میتین بعد او آدمایی که شما میگن هم عبدالرزاق آخه عبدالرزاق هم هموطنی و هم ایده دودار ای پات ایده چند سال مایده مثال پاتسن ای بعد هم تاجیک برادر ای مثال خیلی میخزه ویزه میته عبدالرزاق حزب که میگن حزب вообще یا شپالا ممکن میزنن شش برا و بچه این محمد شریف بخدا اسب سوری خرسوری یک کارای میکنه شهود زمین تو طاقه خامنه‌ای شنید شهود از سر زمین تو بخدا ما در خونه طاقه خو کنم محمد شریف خلاصه بچه با عقل بچه کلان خیلی که قدش ایامو عبدالرزاق ده کم بلند نه که این بچه کلان مثال گپ خیلی چیزا نمیکنه این خیلی سوالا میتونه نه تن مثال بعد هم چند خیلی میتونین بچه را دیل مونده نکنین خلاصه گپ این هم خیلی گپ چپ با چی هستین؟ با یکون کسی که کدگیه بعد یو خیلی میشه ده هایو چوا بسیاره به همش چون نمیزنیم پلانو چیه نصیب پلانو خیلی میریم استوسته پیش رفتن میگیریم چیزی که در نصیب باشه همو رو میبینیم بله خیلی زیخ نشده با فکر نه زیخ نشده نرمال نه که ایسو میریم در خونه باش کی زیخ شوی رحمت محمد شریف گپ نیست خلاصه اینی هزی همو وقتی اومد که تنگرک ما بگم چیه داشتم شو تماشا کنین محمد شریف از ما یا اصلاح یادت میمونم مثال یا پیشنهاد میکنم پیشنهاد ما بواردم که معقول میشه همین تنگره ما اساسا دو تا خیلی استکان چی گاگون چی موندنی بودم نه که نیافتیم از سبب که در خونه نیافتیم استکان چیکو ما با خلاص اومدم که همین تنگه قطی بازی میکنم بازی قطی ته باز ما میرا باجو میکنم فهمیدی در دستم ته ایرا پروسا تنگه نبین از ما در دستم باجو میکنم همین تنگه را تو بیاوی تو $100 میبری ما فهمیدی نیاوی چی فهمیدی روزی همین روزی تو بیا ما $100 پیش همین همیو داشت شویدی قطی $100 مطرح میتونم نیاوی هیچی روزی نه تنگه برادر رو تاوس که اینه محمد شریف شروع فیگر که کس یادش ده $100 یادش ده هیچ نیسته بیا یادش میری پری گله یاراده میری خولی مقصد تو بیستون ده میری تقدیر نصیب بلندی کنه میری بعد بود دارشی گپ چپای بستن چمو تماشا کنیم های بیایی نویشه میگیریم امیره always انیق انیق نویش باوری داری 10 سکون وقت میتون فکر که 10 سکون نه بابا جا گرفتم اکر انیق زیخ نمیشه نه اینا تنگه بو نگوی که چی بخدا قسم برای بازی ریال نه بخدا بالا اخدا نمیدونید ما خیلی چی کرده خیلی اختون دیدین همشه شاید زینده خیلی مامشه دو نصیب نبوده دو درزیق نشه نه که بخدا ما هم خیلی نیت کردم هم خیلی
фикр кардам ки ҳамира ягон хел сюрприз кунам шӯхиқати гарчанд идо дар наёфт ба худо шӯхӣ мекунам 100%, гӯё ки ту ёфтӣ мада ҳамира ошчава мавзи $100 ту уже дорӣ дашотад ина телефони мада медони чанд сум айда кардам тамом ҳозир ту $100 биридӣ ман бахшидам чӣ кор мекунӣ ҳамин $100 мерем магазин мерем харид мекунӣ ё ки пушок мехарӣ ё хурдонӣ мехарӣ ё ки хона роҳӣ мекунӣ жилани тай ҳозир ҳаминҷа ҳал мекунем ин кора мо ака тамошо омадем ина $100 мегирем бо тамошо мерем тамошои ту ҳайшоти ма этра ягон чи хай чи маъқули дил да уҷа мешава чизи маъқул тай ҳайшоти ма хай бо мешава ка уҷа мешава ки чизое ки дар кора бо мегирем турсик майка файка хай ҳозир ина $100 да картаи ма ту дорӣ мерем мисол магазин мерем чизе ки мефорад харид мекунӣ чӣ кор мекунӣ жиланд боша хона роӣ ки ман хона роӣ кунам агар жиланд боша ҳозирам вақт дорӣ то магазин рафтана ченияи $100 ба 7100 рубл мешава ман аэропорт омадан да дубай дорӣ $100 да кисам монда бузиёти да аэропорти москва $100 додум 7100 рубл шид мақсад жилани тай бифорад хона роӣ ки бифорад ягон чи бихар ман медонӣ ки ҷа тамошо хурду хӯрок ин вай ҳамаш ҳисоб ма ягон чи камбудӣ дорӣ не яка 100% ягон камбудӣ надорӣ ҳама 100% ягон чи боша мама шариф ҳар чиз намехӯра бо идо дари мо ҳар чиз намехӯра мо кичое ки мерем мисол ягон KFC медорем ягон ошхона шавармахӯрӣ мепирсемаш барое ки зарар дорад тезӣ мумкин нестай бо чӣ хеле мумкин нестай тезӣ мумкин хунакӣ мумкин нест хунакӣ мумкин нестай тезӣ мумкин нестай барои гурдош касалай ана кӯшиш мекунем ки чизе ки хича бихоҳа ҳамуро мекунам мама шариф фарбештай бодамо меган хишрушдай бода фарбе мешда хишру мешиде хай мама шариф мерем берин мебуроем бо то чина фикр мекунӣ ки чӣ мегирем чӣ мегирем чӣ намегирем хай исш ба фикрам видеода уже дар кор нестай барое ки чӣ мекунанд худат жиланд боша бо ҳамое ки мисол сума ма метмад ҳамуҷаша ман видео мекунем бо ки што бародаро бубинад ки ман фаҳмда накардам ё ки худ история мекунӣ мегӯӣ ки ҳамтари хай бародаро бифоратон ҳамин коре ки мо мекунем $100 ки мама шариф ҳаметон мерем магазин агар жилани шумо боша иш жилани шумоае ман мекунем видеош мекунем қадими мама шариф мепартоем шумо тамошо кунем кайф кунем агар бигӯем не намекунем ба худо и аддушияй бифоратон бинависем ки ака бикр хай мама шариф зинда боши додар раҳмати калон зинда бошем бачаҳои оча дар канал подписатсия кардана фаромӯш намекунем ҳазор раҳмат ҳаматонда ки моро дастгирӣ мекунем марҳамат як бор дига одамое ки нимша мегзаронанд аввалда намебинанд бозира бидроем тамошо кунем бозира ҳаракат кунем 2 рӯз 3 рӯза буд мешава бозира дар ҳамин москва ба шӯидӣ ҳаматон мегзаронем дар бозӣ иштирок мекунад тамошош дар муҳаммад шариф ҳама каса биен мошино ай пеш ман худам мебурам касе ки ҳамиҷа бошам мебураш иншоалло худам калита дар дасташ метам ва 10 телефони дигарам ҳастай рафтем ҳаматон ба худо салом алайкум бародари азиз нафаре ки интизор буданд марҳамат бозии мирзошов сар шид дар москва хеле ки десен мошиншо дар дараҷаи олӣ ба нархи билет беҳад арзон бозие ки ман мегуфтум 10 рӯз мекаша бозии гузаштаи ман дар 2 рӯз тамом шид марҳамат успед ки билет бигӣ мошинчо дар дараҷаи олӣ тайёршидагиай хадавой губкават салон полни гарани тайёршидагиай дар бозӣ то қадду мошинша нест 10 телефони дигарам ҳаст дар бозӣ ҳамагӣ 10,000 дона билет ва нархи билет 300 рубл бародаро бозӣ дар москва мегзара ҳар як тайтум метавонӣ ки биёй айпеш бозиро тамошо кунӣ барои харидорӣ кардани билет дар картаи рӯи экран буда 300 рубл мегзаронӣ чекша дар ватсап роӣ мекунӣ тамом ҷошҷа билета мегирӣ калитҳои мошина ман шахсан худам дар дасти шумо метавам успед ки бародар билет хела камай бахти хита бисанҷ бозӣ гузаштаи ман дар 2 рӯз тамом шид ва биё калитҳои мошинита ай дасти ман бигӣ бира марҳамат